Ҳама салом алейкум бардоро, хуш омадем ба канали Исим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Тамошо мекунем видеоро. ана нигоҳ кине бачо. Нигоҳ кине фаришта, нигоҳ кине. Ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ ва ашҳаду анна Муҳаммадан абдуху ва расулуллоҳ. ла илаҳа иллаллоҳ Муҳаммадан расулуллоҳ. Бисмиллаҳир роҳманир роҳим. Худои меҳрубона. Нигоҳ кине бародаро. نگاه کنه فرشته های نگاه کنه چه بسیار نگاه کنه برادرها لا اله الا الله محمد رسول الله خدای مهربان در این ماه شریف رمضان نگاه کنه برادرها افسوس که کم اکک دوره افسوس نگاه کنه چه بازده نگاه کنه چه بسیار نگاه کنه خدای مهربان نصیبی ما گران ساد نگاه کنه نه دایی ماه شریفی رمضان نگاه کنه برادرها چه بسیارن حد در نام ادمرم خدا جان نگاه کنه خدای مهربانم خدای مهربانم خدای مهربان چخیلی که شما دیدین برادرها ویدیو را ای برادری که ویدیو را بنوار گرفته با گفتی او که فرشته هسته هر یک بنده مومن هر یک بنده مسلمان چقدر خرسند میشه و چقدر آرزو داره که همین خیلی معجزه‌ای که خداوند داره بینه چیزی که خداوند خودش میدونه بنده نمیدونه برای همین خاطر ما در یگان چیز 100% گفته نمیتونیم که ای چیه یا اینکه چی نیسته но یک کار здравый смысл меган мақсад барои бовар кардани худованд мо да шарт нест ки худованда бинем эмон худаш дар ҳамое ки мо нодида бояд ки бовар кунем дар қудратош мо худованда дар дигар чиз мебинем ҳамин хелам дар вуҷуд доштани фариштаҳоам мо шарт нест ки фариштаро бинем баъд бовар кунем чӣ хеле ки гуфтем худованда мо дар қудратош дар тавоноёш дар иқадар чизҳое ки як вселеннаи калона сохтанаш и подсила нестай ягон инопланетянинда ягон одамда ягон чиз дигарда ира албатта ки худованд худаш сохтагия ва аз ҳамин хотир мо метавонем ки бигем доказательствои вуҷуд доштани худованда бовар кунем мисли у атеистое ки мега ҳамаи кор дар як теорияи балшои взрив шудагия не бародаро ягон теория балшои взрив шудаги нест худованд худчаи ҳамаи муъҷизаҳои худованд худча ҳамин хелам вуҷуд доштани фариштаҳоам албатта фариштаҳо вуҷуд доранд бисёр одамо ҳастанд ки мехоҳанд бинанд ва бо мегӯм ки барои оне ки бовар кунӣ шарт нест ки бибинӣ баъд чизе ки дар ҳамин навор аста бародаро бо ма мегӯм ки худованд худаш донои ҳама чиза худаш медона мо ҳеҷ гуфта наметонем но тарафи здравай смысл қати агар мо фикр кунем ҳамин хели наворо бародаро бисёр баромадагия дар ютуб дар интернетда ин наворе ки шумо тамошо карден мумкин е ки одаме ки худаш ба навор гирифтагия ҳамо худшам надона но вероятности хеле калон аст ки и дар натиҷаи шӯлои прожектор пайдо шудагия яъне ки ай поёни ҳамун территория бо нигоҳ кунем ки дар определёни территория ҳамун рӯшноиё мебароянд бале фариштаҳо ай рӯшноӣ сохта шудагиянд ва ин рӯшноиян дар шаб фикр мекунад ки мисол фариштаа но як чиза шумо аҳамият дидем ки то гум мешавад то пайдо мешавад савол ки куҷо гум мешавад барои он хотир гум мешавад бародаро ки аз нигоҳ кунед ҳамун территорияе ки ҳамин рӯшноиё гаштаистанд ҳамун дар определёни территория немехел дар определёни территория пайдо мешаванд мисол аю территория намебарояд фақат дар ҳамин территория то гум мешавад то пайдо мешавад яъне ки аз таги ҳамун прожекторо ҳастанд мисол дар прожекторое ҳастае ки дар гирди ягон плошад мондагия дар гирди ягон чиз мондагия тарафи боло дар яхе зданиё ҳам ҳастае тарафи боло прожекторо ҳар тараф то хурда рӯшноӣ кардан мегиранд ва вақте ки ҳамин шӯлаи прожектор рӯшноии прожектор дар дуруни абр медарояд вақте ки як тараф то хурд ҳамун тарафе ки абр тинникай берангай ҳамунҷода мебиниша а вақте ки бо паси абри ғавс рафт тин намебиниша аз ҳамин хотир ин рӯшноиё то пайдо мешаванд то гум мешаванд то як тараф диёз шумо агар бо хеле фикрам дар сари бисёр одам меяд ки агар ки рӯшноии прожектор боша ҳамун шӯла рост пайдои гум шудан мегирад ай шӯло ис рафтан мегирад ис рафтан ба чӣ хотир мегиранд бародаро ки ҳамун прожектор хемондагӣ ин тараф у тараф то мехӯрад не ки мо вақте ки мебинем ин тараф боша агар прожектор агар рост хати лазери қатимони рост бояд бираваку аира бинем ки хеле хеле меравад барои чӣ хотир ки плотности абр бародаро дар ҳамун территорияе ки мисол инем хел прожектор рафтестай дар ҳамунҷа даиҷа абр ғавсай даиҷа тиндикай даиҷа метова даиҷа наметова аиҷа пайдо мешавад фикр мекунӣ ки зигзаг ҳархи гаштасай но ҳамун эмхел рост гаштаистай бародаро
и рушнои прожектора. Яъне ки чӣ мо гуфта метавонем ки предположение, яъне ки вероятности бисёр ҳастае ки и рушнои прожектора бародаро и хеле коро бисёри бачи дегиа дар интернет ва ҳатто бисёриёш одамо ба монанди инопланетянина карабл кишти кайҳонӣ ҳам хел чизо ҳам гуфтагиам. Но дар ихе коро бародаро хайп кардан дар кор нест. Бисёр блогерое ки ра паҳн мекунанд ба хотири просмотр ма фикр мекунам ки уам мефаҳманд, уам догадаться мекунанд ки бештари вероятност дар чӣ метавона боша, аз чӣ хотир ва любой кас ҳозир информатсияра кофта метавона ки бидуроя букова бибина бифаҳма. Но бисёриҳо дар ин кор чашм мепӯшану ба сабаби хайп кардан видеоро паҳн мекунанд, штоби ки просмотр бигиранд, дигар коршон ба савол мекунанд, типа хичон намедонанд ки чие. Хайчи бародаро ин темара маҳкам мекунем ва пеш аз ба мавзӯи дигар гузаштан ҳама бародарро ба рӯзи ғалаба табрик мекунам. Рӯзи конституция, сарқонун. Артиши миллӣ. Давлат Тоҷикистон. Бар зидди кадом давлат? Ба кадом давлат ғалаба бод расад? Хан Тоҷикистон аст ча? Чӣ қадar ғалаба бод расад? Кадом ғалаба? Ҷанговарон. Ҷанговарон? Ҷанговарон бар зидди кадом ғалаба расад? Барои қишлоқ. Демажени. Рӯзи душанбе. Май. Кадом рӯз аст? Кадом ҷашн аст? Рӯзи истифода. Май кадом рӯз аст? Рӯзи истифода. Май рӯзи истифода? 9 май. Бале, 9 май. Рӯзи фалак. ва ба мухлисои ҷангувару бозингаро гуфтадем ки касе ки мухлиси ҷангувару бозингаро аст ва бисёри вақти худша дар тамошои варзиш мегузарона, бародаро шумо возможности сум кор кардан дар ин кори худтон доред. Ба ссилкае ки дар комментария закрепи чӣ дегия бигзаред, регистратсия кунед ва фаромӯш накунед истифода бурдани промокода. Бале бародаро, Амир Шарипов промокодай. Баъзе одамон мегӯянд ки промокод бояд рақам боша. Не, промокоди канали ма Шарипов, ай канали спортивни SM Sport ай. Ва бисёри бародаро пурсидан барои тарзи регистратсия, касе ки чизеро ки намефаҳмад дар Telegram канал ма бародаро видео мепартам. Telegram канали ма дар описанияи ҳамин видео аст, бидуроин тамошо кунед. ва дар як мавзӯи дигар ҳам мехоҳам гап занам бародаро ки мавзӯи ҳаст ки бештар да ман мепурсанд, яъне ки чӣ мавзӯра. Бисёри бародаро вақте ки ман реклама мекунам дар видеоам барои рафтани Литва, Полша, Северная Корея, то есть Южная Корея, метавонем бародаро бирен дар уҷа ҷои кор астай, ҷои хоб астай, барои гирифтани документациятон, барои ҳама чиётон одамое ҳастае ки шуморо кӯмак мекунанд. Номрои WhatsApp ҳамаи одамо дар болои экрани шумо астай бародаро, танҳо WhatsApp метавонед алоқа кунед. Но чӣ масъалааш да ман мехоҳам гап занам. Ҳар як бародаре ки мехоҳад рафтан, мақсад задачаи ма пешниҳод кардани ширкатае ва то что ки шуморо объяснят кардан чӣ хел мешавад, чӣ хел намешавад, чӣ хел бояд бирен, чӣ хел бояд нарен, документация чӣ хел тайёр мешавад, ҳамин номер барои ҳамин мондагиае. Но не, бисёр бародаро ма дар бо отдельно менависанд ки бародар номер табите гап занем ба дай масъала чӣ кунем. Хай бисёриҳо қати ма Instagram қати гап мезанам. Кстати Instagram ма ҳам ҳамин ранги канала SM Шарипов. Метавонем бидуроен бинависед ягон савол дар кор боша. яъне ки медуроям менависанд ки бародар мо мехоҳем бирему, но дар ин номро хабовар надорем. Оё ҳамин номро ростай, ҳамиё мошенник нестай, ҳамиё фреб нестай. Бародар ҳозир ма дар ин бора ҳамаша шуморо мефаҳмонам, но як чиза логика меган. шумо логично кор кунед як бор. ма дар реклама мегӯм ки бародарои бовариян беташвиш метавонед 100% ба боварӣ бирен. ба ёд бигиранд гапи мара ки дар реклама ма дар байни 100 чанд ҳазор подписчик хеста гуфтам. Ту мара отдельно дар Instagram мегӯй ки бо ҳамин савола ки оё ҳамин ба бовариян? Савол, логический савол. Агар ки ҳамин кор дурӯғ боша, агар ки ҳамин кор ба боварӣ набоша, агар ки ҳамо мошенник бошанд, гуфтестам агар ки мошенник бошанд, ма дар байни 100 чанд ҳазор одам мегӯм ки ба бовария мехезам, тара один на один дар Instagram мегӯм эбраҷон наги бебовария мау 100 чанд ҳазора фреб кестам танара анхе мегӯм та. Бардора саволи шумо просто логикара мешкана. Албатта ки агар ин номро мошенник боша, ма дар видео гуфтам ки одамои бовария дар Instagram ам тара мегӯм бовария, дар Instagram тара типа қоил мешам ки ин не мошенника. Просто хеле масъала да бардор засикловаться накунед ва дар иҷа як бор дига бо ҳама да мефаҳмонам ки бародаро ма барои реклама як ширкат намехезам. ай соли 2017 бародаро ма канал дорум, репутацияи ма нол кунам. Як ширкате ки ма бовараш надошта бошам, надонам киян чиян, бихезам шуморо бигем фреб кунам, дурӯғ бигӯм, карьераи худма нол кунам. Намекунам ай хел кора. Албатта 100% одамоеро ёра ман мешиносам, бародаро медонам,
одамо рафтест яън истифода кардест аммо чанд сол қати ширкат кор мекунем бародаро ягон хел дар дилтон ягон шубҳа нарава ягон хе гап нарава 100% боварӣ қатия истифода барен кортона пеш барен ҳамада хайр бародаро то видеоҳои оянда видеои пештара тамошо кунен канали нави мадам будурем подписатсия кунен бародаро инҷа кружочек мебуроя кадом тарафи 12 см Шарипов нав будурем подписатсия кунен дар оҷа видеои беҳтарин мешавад то видеоҳои оянда